Ассалому алейкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад духтаро. Имрӯз ма як рӯзи ма мешава. Ма аз бозор харид кардагиҳома нишон метиҳам ва ба бегаҳӣ буд. Ма хонаи модарам рафта иста будам. Бояд пардара аз ҳами пардафурӯш гирифтам. Бояд дар вай мекардам, пардаҳоро мекашидам, пардаи кӯҳнагиша мегирифтам ва шумода дои после мекунам. Духтаро бинед, пардаи пешина уқай нашуда, ҳамурам нав 2 сол шуда, лекин парда аз ҳисоби сифатш паст будай, парда беҳад дароз шуда. Ҳами ҳар боре ки мешувам парда дароз мешава. Баъд ҳами парда рангшам дигар шуд, хали сафед буд, дигар цвет шуд. ҳами ранги парда дига шуд. Духтаро намеги и пардаи навай, хел мекунӣ ягон пардара 10 сол шуда истифода мебарӣ. ҳам хел рангаш беҳад хали кӯҳнаи бадтофт. Ба рафтем пардаи нав гирифтам. Ҳами як ҷо дур омадам ки пардаош ганда маҳқулам шуд. ҳай ҳамунҷо парда харидорӣ кардем. Идаф сифати баландтар гирифтам. оли як ҷои видеода камтар нишон метиҳем духтаро ҳам пардаора. Барое ки пардаи хама гирифта будам, номерои телефони ҳамун фурӯшандара намедонистам рости гама, вай реклама ҳичиам набуд. ҳами бисёриша мемонам ку ваё реклама нестанд. Ман ҳами чизе ки худам да мехарам, баъд маҳқул меша, шумо да мемонам. Барое ки ҳами пардарам гирифтам, қолинам гирифтам, пурсиде номероша, ман надоштам номери фурӯшандара. Баъд чӣ кардам? И дафъа гуфтам биё хай барои шумо ҳам қолинфурӯша номераша гирифтам, ҳам пардафурӯша гирифтам ки подписчикои ма яке биёянд арзон кунеша. беҳад пардаҳош маҳқул шуд. бозор бисёр ай вибор, пур ай нарх наво ҳар хелай. хай бо ҳар ҷо ҳар хелай духтаро, ҳар кас бо таби дили худаш чени зурасташ мегира. хай ида гуфтам як намуд пардае бигирем ки ҳам хушрӯ боша, ҳам стоит боша, ба кирои часпондану духтану расход кардан нағзша бигирем. инавози ман қариби хонаи модарам дар расидестам. аввал ҳами як уборка мекунам, пардаҳоро мечаспонем духтаро. ба қолина мепартом, барое ки гуфтем ки қолина нишон тиен, партофтагиша нишон метам духтаро, барои уҷада ҷамъ кардагӣ будем. ҳами як рӯзи ма ҳамида мегзара, бо мо бошед. хостам ки подписчиком да нишон тим ки ман чӣ кор кардам рӯзи дароз, бо чӣ коро машғул будам. харидои кардагӣ ман нишон метиҳам ки барои хонаи модарам бисёр харид кардем. баъд ба худмам ягон чиз харидагӣ ма ҳамин чизе ҳаст нишон. духтаро дар ширкати Атоми беҳад условиҳои зур мондагӣ осонай ва камтар барои шумо маълумот метиҳем ки агар дар гурӯҳи озодамо касе ки регистратсия шава ҳозир ҳамкорӣ куна, 500 рубл барои шумо дода мешавад. шумо метавонед ки дар ин ширкат дар 6 моҳ як бор харидорӣ кунед, структураи худтона бисозен. 2 нафар одам мебиёрен дӯстони азиз, ва 2 нафара шумо метавонед ки оилаи худтона ҳамроҳ кунед. барое ки дар ин ширкат бисёриҳо бо ҳамроҳи оилаи худшон кор кардестиянд, шавҳаршон, фарзандошона регистратсия кардестиянд. шумо структураи худтона месозем, бо ҳамихе зина ба зина мерава. беҳад корш нағзе маош аз $1000 боло, аз $1000 сар мешава. плюс бонус дора, падарка дора, шагоша мегзарен. и ҳам ҳамихел ҳаст ки расходи бисёр надора, хариду фурӯш надора. шуморо маҷбур намекуна ҳамин ширкат ки бихарен ва ягон забони дигарам лозим нестай. беҳад ҳамиш осониш да ҳамин чие ки харид кам дора. баъд духтаро як чизи зуриш да чие ки тамоми чизе ки дар ҳамин ҷа ҳастай барои шумо дар кор мешава. на танҳо крем дора, маз дора, дору дора, дигар чизҳоро ҳам дора дар ин ширкат дида мешавад. духтаро ина номераи озодамо ҳамондо муроҷиат кунед, ҳамкорӣ кунед. қатиш беҳад кор хубай, баъд хушрӯ шуморо мефаҳмона, оиди ҳамин кор ҳамаи чира барои шумо меомӯзона. ҳамин фаҳмонданаш бесплатняй барои шумо. дӯстони азиз, ҳозир аз бозор омадем, бозори Корон рафтем қолин харӣ. ина қолина овардем, мепартоем. қолини пешинамон ина мебод. ина нава мепартоем, баъд нишонто метам. гирифтем, инем халията нонмона гирифтем. нархуша мегум ки мепурсен ки ба чанд гирифтен, 40 сомон. не нонмона ки калони хушрӯ. духтаро чизи мехостагӣ ма ёфтам. ина меяд 25 сомон. наҳа барои тункунаки ягон самбуса, ягон чиз оварда. ира гирифтем. ира ба худма гирифтем дӯстони азиз, ёша ба очама. хаята ай гирифтем, ятай дига ай ина мудаш. духтаро ина ҳа. ятаи 10 симаш гирифтем, ятаи 2 симаш. барое ки аями 10 симара ҳами хушрӯаи хайбу ҳарча гирифтам. ятаи нихали гирифтам 10 симда. бишилка ва нихали самаклевше барои палатинца кухне очамда. ятаи нихали кафгири калони хушрӯак ҳарӯзада. кавлезиш гирифтам ята. бо нихали гирифтем. инаҳа барои чиз
сковородка да нахроша сковородкаи нав гирифтем духтаро хайнаи тахтача гирифтем полотенце ине хали гирифтем тахтачара 25 сом духтаро инаи кавлезора 20 сомонӣ инаи ҳамаи меёро 20 сомонӣ кафгир кавлез инаира ҳамаша 20 сомонӣ гирифтем тахтачара 25 байни термоса гирифтем духтаро инаҳа термоси хай нағз будаем нағзша гирифтем маъқул шуд 2 литра ира 160 сомон гирифтем духтаро хушрӯ баъд инаира сковородкаи нава гирифтам и сковородка медонен ай фирмаи Омеса Эверина ина бинен кришкаш қатия ина шишагӣ духтаро и сковородка 350 сомон буд якта да витрина буд ҳамира гирифтем дига надорум гуфтак 350 сом гирифтем амира акия ум фирмаи Омеса сери цвечай духтаро дига надоштак гуфтум бехаем меша ҳамира мегирем камта кришкаш чирки намешава чангу хоки бозор баъд каструл гирифтем не каструлшам беҳад хушрӯ фирмини кришкаш аллакай маълум духтаро ина каструла 120 сомон гирифтем баъд духтаро гирифтем ини хали барои худам гирифтам як косачаи майдатарака инаира барои корзинаи чӣ гирифтам дорои кӯдакоро мемонам дарунашда дар шкафча и свети бирӯзовия кабут офтиседа вай видеобад чанда косача гирифтем духтаро инаи якта дута баъд дутаи дига майдача ини хали гирифтам баъд ини хали ятаи дига калонтар сетаи гирифтам дутаи дига аи иё шархидмай духтаро на инаиё иш ҳай косачаҳо 10 сомонӣ иёш 5 сомонӣ инаи 8 сомон инам қачи духтаро имрӯза распаковка духтаро инам пардаи пешинамон инами ранги велюрош дарозиш буд бинен чихе кружеваш дар замин дароз шудай баъд ҳами сифатшам хеле айпеш бинен ранги ҳами парда дигар шудаги ранги сифати паст метова мо ҳамун вақт ира метрша ҳози ҳами парда 6 сомон шудагай 55 сомонира метонен гирифта ма у вақто 45 сом гирифтам 2 сол пеш амира метрша ҳам хел безеб шуд навишта хушрӯ нежни скромни буд ҳозир ҳами хел мебиниш зиқ мешавӣ меги чӣ қадр кӯҳнай парда чанд сол шудай хай чӣ хеле завда мехоҳӣ ки ягон пардаат фасон боша хушрӯ боша баъд духтаро ман и дафъ пардае ки нав гирифтам ва 1 метрша 150 сомонӣ 150 сомонӣ гирифтам ина дои после инаи намудай бинен инаи намудай ира духчам дигар кадем духтаро болоша ручной складка накадема и дафъ хали кальцо кадем барое ки нежни шава бисёр хали вай зборка нашава ина қолинам партофтам трезора шутем ҳамаша қои давӣ кардем инами гул буд қолин пурсиден чӣ намуд гирифтен уҷада ма ҷамъ кардам баъд да ёдам зад ки бояд видео мекардам инаи хестил шуд пардара бинен курживаш камтар баландтарай ба и свети парда бежеви цветай и дафъ бежеви ами хонаи худам дам бежеви гирифтам маъқул шуд пешина саб сафед буд вай сафедишам хали сери бори шуд пардара мешӯид рангш дига мешава вай амо ай сифатш зависа доштай дӯстони азиз имрӯз бозори корон омадем қатиё чанд парда харидистем медонем чӣ хеле пардаҳое ки новинкак мекунем нархаш 150 сомон метршай бо арзон мешава инами намуд и фирмаи ай ҳама беҳтарини ҳами пардаҳай аку бо ай пеш вапше дигарай и фирмаи ҳатемай туркӣ баъд кружеваша бинен чӣ хел бақуввати хушрӯвай ҳамин качественный чиз хай маълум айда ай пеш сифатш дараҷаҳои олидай у дафъ пардафурӯша сёнка карда будам номероша беҳад пурсида буден майна бо як ҷои дигара ёфтум пардош аҷоибот хушрӯ ак худмон ки харидестем баъд гуфтум биё барои подписчикомам я навор кунам кадоме ки мехоҳай на номерошон дар рӯи экран нависеншо мода ҳами маҳқул шуда инай узорша бинен чӣ хелай ана бо дига вариантошам ҳастай духтаро инаи вариантш ҳастай шам аҷоибот хушрӯа ина бине иё ҳами рият ҳамаш ина духтаро айноми ма гап занен бо арзон кардан метиҳан айноми канали ма 150 сомон айнекин бо арзон меша иё
ам пардои качествениян. Ози бо ман нишон метим арзонакам доран, яким арзонака ҳеҷ вақт нагирен. Ам я бор гирен, качественӣ бигирен. Мо шата хурдагие мефаҳмам, барам гуфтестам. Иша хай бинен, чихе турш хушрувай. Ина айдури. Ина дахтаро бинен. Ина муд. Ина ишам хушру. Просто бе ягон гул, просто узор. Ина расветкоҳош боҷа бисёр ай дахтаро. Ина муд ҳастай. Во ина намуд туро ҳастай. Хай ини хали вилуро ҳастай. Вилуро чанд намудай? Метрои вилуро чандай? Ай 40 сомон сар мешава. Раф 95 сом, 120 сом. Ина. И изумруд чандай? 120 сомон. Ё якум сортошай. Ина цветоша бине. Ина муроҷиат кунем, биёен корвонда. Ҳафтум дарвоза мешава инҷа. Ҳафтум дарвоза. Магазини чанд? 124. Магазини 124. Дахтаро ина. Ина вариант бисёр ай. Светои новинка ина ҳами сери, бежви. Нами цветои фасонан. Баъд ина пардое ки метрш арзонтар ай. 50 сомон, 60 сомон инамҷа. Ина намудом. Яким ҳами чизи қимат бигире хубтар ай. Ай чӣ меган? Проверини мо истифода бурдакимон дахтаро. Не, ёш ҳам нежне хушрувай акба чени зураст бигири, лекин вақте ки тури качествени мехоҳен, тури ки ҳичи намешава, ҳаму 150 сомон ай дахтаро. Мо ай кардем арзонтаро, хай чихе бугум. Сахти бад маъқул нашуд. Ина ира бинен. Байни хали чизо доран барои парда. Ҳар нархай ё 30 сомонай, 40 сомай. Ина магнито бромадаге. Беҳад хушрӯи магнит. Аҷоиб ботайра бинен дахтаро. Ина. Ки чизе ки мегирен пушаймон намешен. Ина ира бинен чӣ хушрӯи. Мо ҳамира ҳози вибр кардем барои хонаи учам. Залда мегирем. Беҳад фасон. 7 метр. Байни хали ҳастай чанд намуди дига ина намуду ҳастай дахтаро. Мраморни. И мраморниё чанд диаметраш? 6 сомон будай мраморни. Ҳози ҳами последни мода однотонный мраморни ҳамиёя.